Мебахшед, нашинохтам. Падару модари ман рости гап дар ҷодаи санъати ман розӣ набуданд. Ва мегӯянд, ки мобайни ду шабнам агар истиву орзу кунӣ, чун бузургони мо мегуфтанд, бобо бобо калони мо, агар миёни ду шабнам исти орзу кунӣ, ба орзу мерасӣ. Ҳамин аст? Мақсад, ман барои саҳна бо дуои падару модар баромадам. Ва айни ҳол падару бародаронатону модаратон розианд? Бале. Дигар мамоният нишон намедиҳанд? Ҳеҷ вақт. Дар прямой эфир чӣ мекобед? Мухлис ё ин ки шавҳар, ё ин ки саволи ба ман? Ба чунин савол бисёр духтарон ҷавоб медиҳанд, ки шавҳар мекобем, рафиқ мекобем, шинос мешавем. Шумо чӣ мекобед? Ба махфӣ набошад. Гар зиндагӣ як ранг аст, аҳволи дилум танг аст, аҳволи дилум танг аст. Гаҳ хандаву ишқбозист, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст.